сархати хабарҳо. Аз даҳону бинияш хуни зиёд рафта буд. Ҷузъиёти марги Абубакр Саидзода. Владимир Путин гирифтани шаҳрвандии Русияро осон кард. Наздикони журналисти тоҷик гуфтанд, кортҳои бонкӣ ва телефони ӯ мусодира шудааст. салом ва рӯз ба хайр, бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва барномаи навиди бомдодиро тамошо доред. Имрӯз 12 июл аст. Камаш 2 манбаъ дар ҳукумат ва бемористони ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон гуфтанд ки Абубакр Саидзода, раиси идораи ҳолатҳои фавқулодаи Кӯлоб, бар асари латукуб ва захмҳои бардоштааш дар шифохона ҷон додааст. Пештар чанд ҳамсоҳбати радиои Озодӣ гуфтанд, Саидзода баъди ҷанҷол бар сари тақсими об дар замини пахтааш даргузашт. Яке аз онҳо фишори хунро сабаби марги ӯ номида буд. Мақомот ба таври расмӣ дар бораи марги ӯ иттилоъ надоданд. Хулосаи пизишкон ҳам дастрас нест. Дар ҳамин ҳол 2 манбаи радиои Озодӣ дар ҳукумат ва бемористони ноҳияи Данғара рӯзи 11 июл гуфтанд, дар бадани Абубакр Саидзода осори латукуб буд. ҷасади Абубакр Саидзодаро ташхис карданд ва ҳанӯз натиҷаҳои он эълон нашудааст. Полковник Абубакр Саидзода аз нимаи дуюми соли 2015 дар мансаби раиси идораи ҳолатҳои фавқулодаи минтақаи Кӯлоб кор мекард. ҳамзамон ба қавли ҳамсуҳбатони радиои Озодӣ дар ноҳияи Данғара 20 гектар замини пахта дошта бо 6 писараш истифода мекард. Ба иттилои мусоҳибони мо баҳси ин мақомдор бо Шайбоновҳо, як хонаводаи пурнуфуз дар Данғара, сар задааст. онҳо дар канори замини Саидзода кишти ҷувори Макка доштанд. талошҳои мо барои фаҳмидани мавқеи Шайбоновҳо то ин дам бенатиҷа буд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи 12 июл бо сафари корӣ ба Роғун сафар карда, аз ҷараёни корҳои сохтмонии нерӯгоҳи барқи оби Роғун дидан кардааст. дафтари матбуоти президент хабар додааст, ки Эмомалӣ Раҳмон аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар нақби 4 шинос шуда ба мутахассисон ва коргарон дастур додааст иншоотро дар муҳлати пешбинишуда ва мутобиқ ба талабот мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. корҳои лоиҳакашии иншоот аз ҷониби ширкатҳои тоҷикистонӣ ва Эфрии Швейтсария анҷом мешавад. ҳафтаи гузашта як мақоми Иттиҳоди Аврупо гуфта буд, ин хонаводаи кишварҳои аврупоӣ қасд дорад бузургтарин сармоягузори нерӯгоҳи барқи оби Роғун дар Тоҷикистон шавад. ба гуфтаи ин мақом, ҳадаф аз ин аз ҷумла коҳиши пойбандии кишварҳои Осиёи марказӣ ба маводи сӯхту энержияи Русия аст. нерӯгоҳи барқи оби Роғун, ки сохтмонаш соли 2016 аз сар гирифта шуд, дар сурати такмил метавонад Тоҷикистонро ба яке аз фурӯшандагони нерӯи барқи обӣ дар минтақа табдил диҳад. Владимир Путин, президенти Русия, гирифтани шаҳрвандии ин кишварро барои ҳамаи сокинони Украина иҷозат дода, ҳамчунин афроди бешаҳрвандиро низ аз ин ҳуқуқ бархурдор намудааст. Владимир Путин фармон дар ин бораро имзо карда, матни он аллакай дар пойгоҳи хабарии маълумоти ҳуқуқӣ нашр гардидааст. хабаргузории ТАСС навиштааст, шаҳрвандони Украина ва вилоятҳои Донецку, Луҳанск ва ё афроди бешаҳрвандие ки доимӣ дар ин қаламрави кишварҳои зикршуда истиқомат доранд, метавонанд содда шаҳрвандии Русияро бигиранд. ин дар ҳолест ки бар асоси омори расмӣ дар гирифтани шаҳрвандии Русия сокинони Украина пешсафанд. тибқи иттилои вазорати корҳои дохилии Русия, таи 3 моҳи аввали соли равон наздики 55 000 украинӣ шаҳрванди Русия шуданд. дар маҷмӯъ дар 3 моҳи аввали соли 2022 ҳудуди 142 000 шаҳрвандии Русияро гирифтанд. пайвандони Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, хабарнигори тоҷик, гуфтанд, мақомоти интизомӣ телефон ва 3 корти бонкии ӯро мусодира карда, худашро барои 10 рӯз боздошт карданд. яке аз хешони ӯ гуфт, бо гузашти 3 рӯз аз боздошташ Пирмуҳаммадзодаро касе надидааст ва ӯ вакили дифоъ надорад. маъмурони интизомӣ дар шаҳри Ваҳдат рӯзи 9 июл рӯзноманигорӣ шинохта Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаро бори дуввум ба бозпурсӣ хонда, то ҳанӯз ҷавоб надоданд. ин иттифоқ дар ҳоле уфтодааст, ки шоми 8 июл рӯзноманигор ва фаъоли дигари шабакаҳои иҷтимоӣ Завқибек Саидаминӣ дастгир шуд. мақомот то ҳол
ин тасмимро нагуфтанд. талошҳои радиои озодӣ барои гирифтани назари маҳкумот бенатиҷа анҷом ёфтанд. созмони милали муттаҳид пешбинӣ мекунад, ки шумори аҳолии ҷаҳон то моҳи ноябри соли 2022 ба 8 миллиард нафар мерасад. департаменти масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии созмони милали муттаҳид таъкид кардааст, ки афзоиши аҳолии ҷаҳон идома дорад, вале суръати афзоиши он суст шуда истодааст. зимнан интизор меравад, ки моҳи августи имсол аҳолии тоҷикистон ба 10 миллион бирасад. тоҷикистон ҳам дар афзоиши аҳолии дунё саҳми мусбат дорад. хабарнигори радиои озодӣ аз сокинон пурсид, ки оё афзоиши аҳолии тоҷикистон раванди мусбат аст ё манфӣ. дар соли 1987 аҳолии ҷаҳон ба 5 миллиард расида буд. ҳоло бошад аҳолии дунё ҳудуди 8 миллиард аст. тоҷикистон ҳам дар афзоиши аҳолии дунё саҳми мусбат дорад. ҳоло меравем ва сокинон мепурсем, ки оё афзоиши аҳолии тоҷикистон раванди мусбат аст? 10 миллионов – это большая цифра. Это большой человеческий ресурс. 10 миллион ин рақами бузург аст. Ин зарфияти бузурги корӣ аст. Ин нерӯ агар дуруст идора карда шавад, ин метавонад нишондоди тараққии кишвар шуда тавонад. Муҳимтар аз ҳама аҳолӣ бояд босавод бошад. Главное, чтобы была образованная масса. Надо повысить уровень образования. خیلی نگاه کنیم اگر این خطای 2 میلیارد زیادن هم میخرن هم مردم میخرونن ما 10 میلیون هم که باشیم نیم خطای خرون شدیم بار منامی همش خطای خرید آوردیم که استحصال خمون زیادتر شد با خوبتر آدم بسیار شد استحصال کار. В итоге будет построено очень много различных универов и учебных учреждений там, и в итоге получается образованность населения. дар натиҷа донишгоҳу дигар муассисаҳои таълимӣ сохта мешавад, ки ин ба баланд бурдани саводнокии аҳолӣ хидмат мекунад. нерӯи корӣ ҳам зиёд мешавад. шаҳри мо ба як мегаполис табдил мегардад. Мы будем становиться больше и выйдем на мировую арену так, как, надеюсь, мегаполис. Для того, чтобы население было большое, обязательно нужно, чтобы на самом деле... барои аҳолӣ бояд фабрикаву заводҳо сохта шаванд. ва вақте аҳолӣ зиёд асту ҷои кор набошад, ин ҳам хуб нест. Я так думаю, уже Душанбе такой развитый город. Рост населения – это всегда хорошо. афзоиши аҳолӣ ҳамеша хуб аст. фикри ман ҳамин аст. Мое мнение, что это хорошо, да. Хорошо, так как чем больше населения в стране, она будет намного... вақте аҳолӣ бисёр аст, дигар миллатҳо ҳам зиёд мешавад. ҷомеа фаъолтар мешавад. Какие-то свои традиции, новые обычаи. Это плохо. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад, ки фарогири муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 12 июл аст. 12 июли соли 2009 мақомот гуфтанд Мирзо Зиёев, собиқ вазири ҳолатҳои изтирорӣ ва фармондеҳи пешини нерӯҳои мухолифин кушта шуд. мақомот Мирзо Зиёевро барои гузаштан ба сӯи гурӯҳи мусаллаҳи Неъмат Азизов муттаҳам дар ҳамла ба постгоҳи полис дар ноҳияи Тавилдара айбдор карданд, вале ҳамсафони Зиёев гуфтанд шарҳи расмӣ суолҳои зиёде эҷод мекунад. 12 июли соли 2017 парлумон ба кормандони ҳифзи қонун иҷоза дод, ки дар кори тафтишотию оперативӣ аз иттилои компютерӣ ва сайтҳои шабакаҳои иҷтимоӣ истифода кунанд. соли 2012 Бексабур, раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон гуфт, барои бозрасии сомонаҳое, ки дар бораи Тоҷикистон менависанд ва ё даст ба таҳқиру тӯҳмати шахсони маъруф мезананд, як гурӯҳи бозрасӣ таъсис медиҳад. ин ҳама иқдомҳо чун талошҳои қадам ба қадам таҳти назорат даровардани фаъолиятҳои шаҳрвандон дар интернет интиқод шудааст. 12 июли соли 2010 аз шӯрои уламову имомхатибон даъват шуд, ки монеӣ ба масҷид рафтани ноболиғон шаванд. соли баъд инро қонун ҳам манъ кард. мақомот гуфтанд бархе кӯдакон ба ҷои мактаб ба масҷиду мадраса мераванд, вале ҳомиёни ҳуқуқ инро поймолшавии озодиҳои динӣ номиданд. бонки миллии Тоҷикистон қурби пули миллӣ сомонӣ дар баробари асъори хориҷиро барои имрӯз 12 июл чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, ташаккур ки моро тамошо кардед. рӯзи хуб дошта бошед ва то фардо дар ҳамин вақту соат хайр, худо нигаҳдор.